аксияи ҳифзи пиряхҳо бо ҳузури намоядагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва ҳазорон нафар ҷавонони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, кормандони ташкилоту идора, муассисаву корхона, донишҷӯёни коллеҷу омӯзишгоҳҳо дар боғи зебои табиатдори маҳаллаи дуюми шаҳри Турсунзода раҳпаймоӣ доир гардид. дар чорабинии намоядагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Турсунзода оид ба мавзӯъҳои пиряхҳо манбаи асосии оби кишвар ва Осиёи марказӣ ва вазъи кунунии пиряхҳо бо назардошти тағйирёбии иқлим суханронӣ намуданд. мақсади баргузории чунин аксияҳо аз он иборат аст ки мо тарбияи маърифати экологии шаҳрвандон ҷавононро ҷиҳати дар рӯҳияи ҳифзи бойгариҳои табиат, ҳифзу нигаҳдории манбаъҳои обӣ корҳои фаҳмондадиҳиро гузаронем. ҳамчунин дар ин чорабинӣ аз ҷониби муҳассилини муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо маърузаҳои пурмуҳтавои хеш дар бораи табиати биштосои ҷумҳурии Тоҷикистон баромадҳо намуданд. пиряхҳо дар кӯҳҳои Помир ҷойгир буда дар баландиҳои 5240 метр ҷойгир мебошад ва онҳо дар назди хаттҳои истиво бошад ва 5000 ба 6000 метр мерасанд, ки дар ноҳияҳои қутбӣ ва назди қутбҳо ки дар он ҷо тобистон хунук мебошад, барфҳо ба пурра об намешаванд ва онҳо дар натиҷа онҳо сол аз сол ҷамъ шуда яхҳоро ташкил медиҳанд. қобили зикр аст ки миёни муҳассилини муассисаҳои таълимии шаҳр барои дарёфти беҳтарин тасвири табиат ва беҳтарин иншои инъикоскунандаи ҳифзи муҳити зист озмун эълон гарда буд. дар охири чорабинӣ аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Турсунзода ғолибони озмун бо ифтихорнома ва мукофотҳо қадрдонӣ карда шуданд.